инҷо фестивали футбол ҷараён дорад. Рекомендую, участвуйте, приходите, побеждайте, выигрывайте призы. салом дӯстон, мо дар майдони Истиқлол. Бисёр як ҳашамати хосае дорад ин майдон давоми 2 рӯзи охир. Медонед барои чӣ? Барои он ки инҷо фестивали футбол ба муносибати рӯзи умумиҷаҳонии футбол ҷараён дорад. Инҷо тамоми ташкилотҳо ва мусобиқаҳои варзишӣ ва барномаи консертӣ давоми 2 рӯз аст ки барои мухлисон, меҳмонон ва ҳаводорони футболи кишвар роҳандозӣ мешавад ва умедворем ки ин барои сокинони шаҳри Душанбе ҳам писанд меояд. мо меравем яку як аз ҳар як бахши варзишӣ дидан мекунем ва аз иштирокчиён баъзе саволҳо дорем ки мепурсем. Рафтем. чемпионати Аврупо рӯзҳое ба шумор мондааст. ҳоло мефаҳмем ки фаворити асосӣ барои қаҳрамонӣ дар ин мусобиқа кӣ ҳисобида мешавад? Ба назари шумо кӣ аст ки метавонад ҳамин ҷомро ба даст биёрад? ман фикр мекунам ки Испания якум ҷора мегирад, дуюм ҷора Германия мегирад, сеюм ҷода Бразилия меғалабад. ҷоизаи асосӣ ана ҳамин фестивали футбол маҳз ана ҳамин электромобил ё мошини электронӣ ба ҳисоб меравад ки ғолибиён дар ана ҳамин минбари баланд баъд аз чанд лаҳза муайян мешавад. ширкати Формула 55 ҳамин гуна як аксияро роҳандозӣ кард ва ғолибро ана ҳамин мошин интизор аст ки ширкати Формула 55 қабл аз шурӯи фестивал як аксия гузаронида буд ки ғолиб аллакай ба фикрам муайян аст ва ҳоло дар минбари баланд исми ӯро мегиранд ва калити мошинро ба ӯ месупоранд. ош шавад. муборак бошад, ин автомобил муборак бошад, насиб кунад ва дӯстон биёд ба хурсандӣ ин бародар ҳамроҳ мешавем ва қарсак мезанем ӯро табрик мекунем бо қарсакҳои баланди шумо. муборак бошад, насиб кунад, хош шавад. муборак шавад мегӯем боз як бори дигар, зеро ки ба даст овардани мошина осон нест, барои чӣ қадар меҳнат кардан накор, вале имрӯз ба дастшо омад. муборак шавад мегӯем. Раҳмат калон ва дӯстони азиз, дӯстони гиромӣ, ман дар иҳотаи футболбозони дастаи Чашма аз ноҳияи Ишкошим қарор дорам. ин бачаҳо аз ноҳияи Ишкошими вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон омаданд то ана ҳамин мусобиқаи сокер 3x3 ё футболи 3x3 иштирок кунанд. ҳоло капитани даста чанд сухан дорем ва мехоҳем бифаҳмем ки бозӣ чӣ гуна ҷараён дорад. чӣ хеле дидем дар фестивали Футболфест Душанбе ки имсол ин фестивали байналмилалӣ, яъне рӯзи байналмилалии футбол таъин карда шуд рӯзи 25-26 май бо қарори раис шаҳр Рустам Эмомалӣ ва мо ифтихор аз он мекунем ки имрӯз дар бозии сокер 3x3 бозӣ карда истодем ва аз тарафи Формула 55 ташкил карда шуд. мо миннатдории худмонро ба Формула 55 мерасонем ва тӯли ин 2 рӯз мо қариб 4 бозӣ гузаронем ва дар 4 бозӣ тавонистем пирӯз гардем ва ба финали ин бозӣ баромадем ва хеле бозӣ бо сатҳи баланд ҷараён дорад ва кӯшиш мекунем ки дар финал бозии хуб нишон дода ғолиби ин бозӣ гардем. хуб, ғолибро ана ҳамун минбари баланд дар вақте ки сарояндаҳо ҳофизӣ суруд мехонанд ана ҳамунҷа тӯҳфа месупоранд. шумо хоҳиш ва завқи баромадан ба ҳамин як минбара доред ё не? бале, ҳар бозингар, ҳар футболбоз
орзу дорад ки дар чунин минбари баланд яъне муаррифӣ шавад, дастаи ӯ муаррифӣ шавад. Ва ягона орзуи ман ҳамин аст ки дар ин ҷо ғолиб шавам ва ӯ тӯҳфае ки медиҳам барои ман он қадар муҳим нест. Ба ман он муҳим аст ки бар он минбар баромада логотипи Чашма дар он экрани калон зада шаваду ва гӯянд ки Чашма чемпион. Ягона орзуи ман ҳамин аст. Тамом. Чашма чемпион, ҳатман шумо ғолиб мешавед. ба ман бисёрам писанд омад. Инҷо ҳама машғули бозиҳои варзишианд. Ман ҳам кӯшиш кардам. Мебинам ки тоҷикон футболро хуб бозӣ мекунанд. Ман донишҷӯам ва дар касби духтурӣ таҳсил мекунам. Прыжок Роналдо, яъне ҷаҳиши Роналдо 2 метру 75 сантиметр аст. Бояд барои он ки ба ҳамин тӯб бо сар бирасӣ, ҳатман ки Роналдо бояд бошӣ, ё ин ки қомати хелеам баланд дошта бошӣ. Албатта оное ки метавонанд ҳамин корро карда, аз ҷониби ширкати Формула 55 тӯҳфаҳо ҳам тақдим мешавад. Мо наметонем, барои ҳамин кӯшишам намекунем. яке аз ҷойҳое ки воқеан ҳам мухлисони зиёд ва иштирокиёни зиёд мехостанд ки аз он истифода баранд, ин дарвозаи электронӣ аст ки дар Тоҷикистон бори аввал ин дастгоҳ оварда шуд ва истифода шуд, ки иштирокчиён мехостанд ки дарвозаро рахна бикунанд, аммо ин одамчаи электронӣ намегузорад ки ту ба вориди дарвозааш бишавад. Бисёрам аҷиб аст ва ҳар нафаре ки омад ва иштирок карду аз он истифода кард, бисёрам таъссуроти хубе бардоштанд. Мо низ якчанд наворҳоро аз ин ҷо ба пешниҳоди шумо мекунем, тамошо кунед ва бубинед. варзишам текбол мегӯянд. Намуди варзиши нав аст дар Тоҷикистон. Бори аввал дар ҳамин фестивал текболам ба намоиш гузошта шуд. Ҳатто федератсияи текбол ва Формула 55 тасмим гирифтанд ки дар ин ҷо майдони махсуси текболро ташкил бикунанд. воқеан ҳам ҷавононро мебинем ки метавонанд бозӣ карда ва новбаста аз он ки на он қадар маъруф аст, вале ба ҳар ҳол кӯшиш мекунанд ки бозӣ кунанд ва ҳунару маҳорати худро нишон бидиҳанд. Знаете, мероприятие очень интересное, проводится каждый год. Очень много разных точек, каждый может найти что-то интересное лично для себя. Мы вот тут со своими ребятами уже участвуем не в первый раз. И знаете, советую, рекомендую, участвуйте, приходите, побеждайте, выигрывайте призы. Знаете, уже вот выиграли, дети также выиграли подарки разные и так далее. Удачи вам! Хорошо, спасибо, всего доброго! аз миёни ҳамин қадар бозиҳое ки дидем, ман ягона чизе ки метавонам шояд ҳамин ламкабозӣ бошад, чунки дар кӯдакӣ ва наврасимон зиёд бозӣ мекардем. ҳозир як кӯшиш мекунем ки метавонем ё не давраҳои кӯдакиро ба хотир меорем. Ну-ка подумай, Азамат. Еще подумай. Азамат, давай.
баросте ки бильярд дар болои мизро дида будем, аммо бильярд бо тубро бори аввал мебинем ки ин гуна бозӣ ҳам будааста. Друзья, дайте честно, давайте все вместе встречаем. Громче, громче, аплодисменты, давайте! Да. На самом деле, Михаил Мустин – легенда бразильского футбола. И давайте поздравим наших победителей с победой на этой нелегком турнире и наградим их заслуженным призом 3000 сомоней. Победитель команда Бухаро. Поздравляю. Tebrik Muborak bo'lsin. Voqean yakni fayda so'rasanda va Mo'sani muborak bo'lsin. ما در سه رستوران بخارا در مسابقه 3x3 فوتبال شرکت فرمول 55 اشتراک کردیم و حساب 10-2 فینال غالب آورده چمپیون همین مسابقه شدیم. از نام رستوران بخارا مینداری داریم که این خیلی مسابقه های فستیوال های نغز میگذرانند. خیلی روزی نغز گذشت. انتظاریم با سال دیگه ایده بهتر شود، مسابقه های خوب گذرانند خاطر جوانان، خاطر مردم تاجیکستان. Рахам Дадат Иманов в Рахами Новати 125 Чин. 125 Чин. 125-40. 125 Чин. Ассаламу алейкум. Номатон чи? Сафиалло. Шо баори доште ки мекунед? Худатон меред ё ки ба ёка сурфа мекунед? Вали дисонетик, баъд аз нашомдеш барем аз ҷониби директори генералии дӯстони гиромӣ, ҷоизаи асосии фестивали мазкурро ки рохат барои иштирок дар чемпионати Аврупо ба Олмон буд, ман ана ҳамин ҷавон Сафиаллоҳ ба даст овард. ҳоло фикр мекунам ки бисёр эҳсосоти зиёд дорад ва чӣ тавр шуд, шумо чӣ гуна ба ин фестивал роҳ ёфтед? من که باوری نداشتم مثلا علاوه را چی گرفتم من در درام گرفتم مثلا من باوری نداشتم من مثلا میبرم مثلا اخیرا تو رفتم که وایو چیکار نکرد اعلان کردنم اعلان کردم مثلا دایره کردم اعلان شده خودت پیش از اون که همین فستیوال اگجا فهمیدی چی اومده؟ مثلا ما همین در کوارتیر بودیم مثلا چی تماشا بریم گفتیم اومدیم که اینجا بلیط گرفت کاغذ گرفتیم در اومدیم چقدر خود توجه به فوتبال هست؟ تماشا میکنی نمیکنی؟ تماشا میکنم مکا مخلص کدام دسته؟ مخلص چی تاجیکستان منتخب تاجیکستان. منتخب تاجیکستان است. بعد چی نقشه داری که میره نمیره تماشای فوتبال جهانی؟ خدا خواهد ان شاء الله میرم. کدام بازی رو میخوای برید اونجا ببینی؟ کانادا کدام بازی باشه که کدام بازی باشه همش میکنم. سلامت باشید. دوستان گرامی، با همین دوامی 2 روز فستیوال فوتبال در شهر دوشنبه به انجام رسید. واقعا هم دوامی 2 روز ساکنان مهمانان یک خوشحالی داشتند. کسی میخواست فوتبال بازی کند، کسی میخواست بازی‌های ورزشی اشتراک کنند یا آدمایی که میخواستن سرود و موسیقی گوش کنند با منبر می آمدند و حتما ترانه‌های زیبای سرنده‌های معروف را تماشا میکردند و گوش میکردند و حلاوت میبردند. ما نیز در همینجا با شما خیر خوش میکنیم. با تا دیدارهای نوبتی، تا فستیوال‌های نوبتی موفق باشید. خیر.